Модар, ин хона қашанг аст, вале хонаи ман нест. Ин хоки ватан нест. Ин хок чӣ зебост, вале хоки ватан нест. Ман баҳри кӣ хонам ғазали Саъдиву Ҷомӣ ё шеъри Низомӣ дар мулки ғарибе, ки яке фаҳм сухан нест? Ин хоки ватан нест. Модар, модар, туро хеле ёд кардам, хеле ёд. Чеҳраи нурониву хеле зебоят, хандаҳои ширину меҳрубониву навозишҳоятро ёд кардам. Модар, модар, ман ғариб шудам, то шумо дар зиндагӣ ба камбуд дучор нашавед. Аммо медонам, медонам, аз набуданам ранҷ мекашед. Модар, ман ҳам дар фироқи шумо месӯзам ва умедворам, ин фироқ рӯзе поён пазирад. Модар, ман хубам, ман хубам, нигарони ман набошед. Рӯзе бармегардам, Худо хоҳад. Умедворам шуморо дубора бубинам ва сарамро дар болои зонуятон гузораму хоб кунам, хоб кунаму аз оғӯши гарму аз бӯи ширинатон лаззат бубарам. Оре, лаззат бубарам, чун замони тифлиям. Модар, дӯстони ғарибам, ҳаргоҳ ки бо модарҳоятон тамос мегиред, барояшон бигӯед, ки хубед. Аз ғаму ғуссаву мушкилотҳоятон чизе барояшон нагӯед, чун ҳамин ғами дуриятон барояшон бас аст. Дӯстонам, хелеҳо аз мусофират баргаштанду модарҳояшонро бо амри тақдир дарёфт накарданд. Ва дуо кунем, ки Худованд умри тӯлонӣ барояшон насиб кунаду ҳамеша хушҳолу хурсанд болои сарамон бошад. Дӯстонам, тифлию домони модар хуб биҳиште будааст. Чун ба пои худ равон гаштем, саргардон шудем. Оре, саргардон шудем.